ассалому алайкум бинандагони канали ТВ-Симо дар шабакаи ҷаҳонии ютуб. аз он хеле хушҳолу мамнун ҳастем ки шумо пайваста барои пешрафти фаъолияти мо дар ин шабака фикру андеша, мулоҳиза ва интиқодҳои худро пешниҳод мекунед ва ҳамзамон мамнунем аз он нафароне ки ба канали мо то имрӯз обуна шуданд. дӯстони азизу арҷуманд, телевизиони Симо барои беҳбуд бахшидани фаъолияти канали худ дар шабакаи ҷаҳонии ютуб нақшаҳоеро рӯи кор гирифтааст ки ояндаи наздик шумо метавонед барномаҳои аз ин ҳам ҷолибтар, хабару гузоришҳои тоза ва навбанавро ҳамроҳ бо мусоҳибаҳо аз канали мо тамошо карда бошед. ва чӣ тавре худи шумо медонед, барои омода кардани ҳар як барнома албатта маблағ лозим аст. ҳаводорон ва ҳамроҳони канали ТВ-Симо дар шабакаи ҷаҳонии ютуб даъват мекунем ки пеш аз ҳама барои дастгирии мо, барои пешрафти фаъолияти мо, барои он ки мо тавониста бошем талаботи шуморо бо пешниҳоди маводҳои худ дар ин канал ба пуррагӣ қонеъ намоем, лутфан ба канали мо обуна шавед ва гузоштани лайкҳоро низ дар зери видео фаромӯш накунед. ҳамчунин ҳатман фикру андешаҳои худро ба мо бинависед, то мо бидонем ки натиҷаи кори мо чӣ гуна аст. ва чизи аз ҳама муҳимро бояд ба шумо тазаккур диҳам. бинобар сабаби амалиёти низомии Русия дар ҳудуди Украина, шабакаи ҷаҳонии ютуб воситаҳои даромад аз ин шабакаро дар ҳудуди Федератсияи Русия ба пуррагӣ маҳкам кардааст. аз ин хотир мо аз ҳамаи он нафароне ки аз ҳудуди Русия канали моро тамошо мекунанд даъват мекунем ки барои дастгирии канали мо, яъне канали ТВ-Симо, лутфан наворҳои моро бо истифода аз барномаи VPN тамошо кунед. барномаи VPN-ро шумо метавонед аз Play Market ё худ Google Play дастрас кунед. ҳамчунин силкаи ин барномаро мо дар зернависи видео низ мегузорем, метавонед аз он ҷо дохил шуда ин барномаро дар телефонҳои мобилии худ насб намоед. дӯстони азизу арҷуманд, умедворем ки шумо ҳамеша дар канори мо хоҳед монд ва мо низ талош мекунем бо пешниҳоди барномаҳои ҷолиб ва маводҳои рангин боз ҳам таъби шумо азизони дилу дидаро шод карда бошем. боқӣ ба ҳамаи шумо бахту барори зиндагӣ хоҳонем. худоёро нигаҳбон.